салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. моро ҳамзамон дар саҳифаи фейсбук низ дида бошед. сокинони вилояти Бадахшон имрӯз гирифтани моҳро хоҳанд дид ки тӯлонитарин дар нима ҳазор соли ахир аз асри 15 аст. Он аз соати 11 то 17 ба вақти душанбе давом мекунад, хабар медиҳад пажӯҳишгоҳи астрофизикаи Академияи илмҳои мамлакат. ба гуфтаи директори пажӯҳишгоҳ Гулчера Қоҳирова, қисман гирифтани моҳ дар шимоли Аврупои ғарбӣ, Амрикои шимолӣ ва ҷанубӣ ва дар аксари кишварҳои Осиё низ мушоҳида мегардад. барои сокинони Тоҷикистон гирифтани моҳ қисман зоҳир мешавад ки онро ним соат мушоҳида кардан мумкин аст. рӯзи 29 ноябр дар душанбе нахустин ҳамоиши тиҷоратии доираҳои савдои кишварҳои Осиёи марказӣ ва ҷумҳурии Корея баргузор мегардад. форуми мазкур дар остонаи баргузории 14-умин анҷумани ҳамкорӣ бо ширкати вазирони корҳои хориҷии кишварҳои Осиёи марказӣ ва Корея ки рӯзи 30 ноябр дар назар аст баргузор мегардад. кори форум як манбаи баррасии ҳамкориҳои минбаъдаи тиҷоратӣ ва сармоягузории доираҳои соҳибкорӣ дар самтҳои афзалиятнок бо иштироки намояндагони бахши хусусӣ мегардад. форум инчунин ба ҷалби соҳибкорони хурдумиёна ва татбиқи лоиҳаҳои муштарак аз ҷумла тиҷорати электронӣ, агробизнес, амнияти озуқаворӣ, рушди саноат, нақлиёт ва логистика, ҳамкориҳои сармоягузорӣ бо мақсади рушди иқтидори содиротии кишварҳои иштирокчӣ нигаронида шудааст ва иҷоди шабакаи устувории ҳамкориҳои соҳибкорон дар Корея ба Осиёи марказиро дар бар мегирад. ширкатҳои технологии Гонконг аз ҷумла Lion Holding Group ва New Full Reach барои сохтани биткоини муштарак дар Тоҷикистон хабар доданд, менависад Озодӣ. бар асоси ин санад ду тараф ба Тоҷикистон технологияву компютерҳои қайбӣ лозим барои коркарди пул меоранд ва насб мекунанд. гуфта мешавад ки ширкати Ganj Technology ризояту ҳимояти ҳукумати кишвар аз ҷумла дастгоҳи раёсати ҷумҳурӣ ва 12 иdoраву вазоратҳоро ба даст овардааст. тибқи созишнома Lion Group бар ивази 20% саҳмияҳои васеъшуда 5 миллион саҳмияи New Full Reach-ро бо арзиши $3 барои ҳар як саҳмия мебарорад. дар ҳамин ҳол Бонки миллии кишвар моҳи март гуфта буд ки гардиши асъори криптовалютӣ аз ҷумла биткоин дар кишвар дар сатҳи қонунгузорӣ муқаррар карда нашудааст ва ҳама гуна муомилаҳо дар қаламрави мамлакат ҳатман бо сомонӣ сурат мегиранд. дар Бухоро дар 2 сол як маротиба дар моҳи май фестивали ҷумҳуриявӣ иҷрокунандагони ҷавони шашмақом баргузор мешавад, хабар медиҳад ОЗА. рӯйхати асарҳое ки дар ҷашнвораи мазкур иҷро мегарданд аз ҷониби созмондиҳандагон тасдиқ ва 3 моҳ пеш аз ҷашнвора дар васоити ахбори умма нашр мегарданд. дар чорабини якахонӣ ба дастаҳои эҷодӣ то 30 сола ширкат мекунанд. ташкилдиҳандагон инчунин ҳуқуқ доранд ки истеҳсолкунандагон ва менеҷерони пешқадами ҷаҳонро ба чорабинӣ даъват карда бошанд. дар Тоҷикистон пайдоиши шашмақом ба замони Борбад дар садаи 7 мелодӣ рост омадааст. 12 май дар ҷумҳури рӯзи шашмақом эълон шудааст ки маънои эътирофи мақоми он ҳамчун мусиқии баланд ва мероси маънавии тоҷиконро дорад. соли 2003 ЮНЕСКО шашмақомро шоҳасари мероси шифоҳӣ ва ғайримоддии тамоми башарият эълон кардааст. чунин буданд хабарҳои ин соат. муфассали ин ва дигар хабарҳоро дар сомонаи мо asia+tg.info мутолиа кунед.